خب سلام علیکم دوستان عزیز подписчикои канали Аспбозор Қеде. бародаро, аспи навбатии мо бо ман аз ноҳияи Истаравшан, деҳаи Бодомзор. Ман якта бародар якта тояшон будааст. Тои 3-4 буро гуфтанд. Қадаш 170 бародаро. той соли гузашта аз Қирғиз омадагӣ будааст. Мана фурӯхта мешавад. марҳамат шахсҳое мегиранд агар той қадаш 170 ҳоли давоми видео дандонашам нишон додагӣ тоя марҳамат мана дасту поҳош тоза дандонаша бинитон бо номерои ватсапи соҳиби аспа мемонем бо қитии соҳибаш чақчақ кунитон дига маълумотошу бо пурситон мисол асп фақат ем хӯрдагӣ не мана марҳамат дандонаша бинитон бародаро ҳоли дандони тояи малошни дандонош мана ҳоли чаккош истодааст. Озахт ҳоли таъин не мана. Ягон ҷош бо на озахт бувардагӣ на вай. Қадаш 170 бародаро. Акун одаме гирифта асп мекунам, тарбия мекунам гӯд агар мешавад худо хоҳад иншоалло асп мешавад. Дасту поҳош мана тоза уво шишка ин хеле чиз надорад. Ва бачи болош солшудагиам ҳоли аспа нав истодааст. бачи ҳамсои қапида сол кардагӣ ва аспа ҳоли акун нав истодааст наметавонад ҳай кардан. марҳамат номери соҳибаша мемонем занг мезанитон харидорӣ мекунитон бародаро. нархи аспа тоя 60 000 сомон истодааст. бо мана қитии соҳибаш связ кунитон муомила дорад. дастсавкиам иншоалло ҳаят. дастсавкиам дорад. марҳамат бародаро занг занитон харидорӣ кунитон. боқӣ саломат боштон. видео якта дастгирӣ мекунем бародаро. саломат боштон.